айби як одама нагӯ ва одама шарманда накӯ. зеро пайғамбар мегӯяд ман сатара муслиман сатараҳуллоҳ явмал қияма. касе айби як каса мепӯшона, айби ӯра худо мепӯшона. имрӯз бисёр интернету дози ҳар одам дига айби берун лақлақи бисёр доранд. касера дар кор шавад санг мезанад. касера дар кор шавад санг. имрӯз як кас ҳами ман фавқулода ман интернета чаққаиму, лекин ман истифода мебарам, ман мақсад мавзӯъҳои бисёр мегирам. имрӯз яке чашму да як кас расид, ана дар рости мо ҳар чӣ гуфтесай, ман якум бор ба худомра дидам, хай танқид дорад, мақсад ҳар хел гап задисай, ана лекин бигзор бародари азиз, ин беинам намешавад. роҳи даъват мисол як роҳе ҳаст ки як кас мегӯяд ташаккури зиёд, як каси дигар ки дарунаш ки сиёҳай ё ғаразҳое ки дорад, мисол мумкин ки сухани ман барои ӯ нороҳаткунанда. гуфти ҳамун шайх саъдӣ хар чӣ донад хӯрдани қанду набот, аммо охири ка бошаву кунҷи рубот. барои баъзе бечоро чӣ медонанд мавъиза чиай. ман аллоҳра сипосгузорам ки мо аз соли 87 инҷониб мақсад қатъи мардум суҳбат дорем. мумкин ина бародари мо 63 солагиша агар қайд кунад, мо ина 30 сол шид. як умри одамай белағжиш мешавад, бекамбуд мешавад. бехатову белағжиш аллоҳай. мо дар лағжишу дар хатоёи худмонам иқрорем. ҳаст суханҳое ки камбуд дорам, лағжиш кардам, вале эътироф мекунам ки бале дар баъзе мумкин суханрониём ягон камбуду лағжише кардам, вале ҳамура ҳам ман ба ягон мақсаддор нагуфтам. ҳамура шояд ки аз рӯи нодида гирифтанам буд ё аз рӯи мисол аҳамият надоданам буд, вале ба ҳар ҳолам ҳаст ки яъне айби як одама мо бояд бипӯшонем.